ассалому алейкум дӯстони азиз, хуб ҳастед? Тенҷа шаб бахайр. Видеоро шаб кардем, кай мепартем намедонем. Дар тарафи Сергей Посад кадмет бошед, замини фурӯши як бародари худмон дар пеш монад. Чанд сотиқ ака? 6 сотиқ замин, газ, свет, гирдиш маҳкам, нархша 430 та гуфтаси, дар срочный бояд фурӯшаш, бо тахта чанд кубек мондагӣ буд? 16-17 куб тахта дар пеш мондагӣ. Мегирад чикор мекуна, ба шуморо метияш. ҳар бо чахчах мекуна арзон мекунад, бародар бояд дар срочно Тоҷикистон бурава. ба ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизанед. ин замина дида истодае ки баъди видеоро бо бибинеш. ҳама шароитош чики пикан, худо нигаҳдор. Лангари замина бихаран нахаран? Харем. Арзоно? Арзон бихарем. Ин арзон бихаран. Дидӣ? Ура 600-700 та гуфтам даниш надода ки хаяки зарун монда бечора. Бародарам пеш муштагиай, худо нигаҳдор. Мардуми заминхар бихире ба ҳаҷра уҷурш мира хунак бини мефурӯш мерава. Ин о гушнои унам насиҳат менакунам тош такси исмга Лаган задестам. боше мехӯрум Лаган задестам. нигах киста воҳи исмгако Ай бикай охе. Ай бикай. айби ҳама мехӯрум Ай битай охе. Намёри агон биёрам хема миҷо. се мардум ина ҳадигах тавақ Охе бачаим қадиб занамат мембри. Ай сахтиша. ҳамна иҷо медонам охи Охе ина ин нокша хурда хандора намешава. биёви замзам ман талин ҳамин чиз неста эз замина бихария чикор мениёра ина ҷо омадагӣ ина хунаҳо ина як чорум сталба ҳай ина сеюм чорум хона ҳай ина полни ина дарбачаш то ному сталбара нему сталба ҳай то ина ю сталбара ина дарозиш то ному фундамити рехтагира ина ин тараф баъд ина ҷа хона шидагиҳай ян хона кадеса ина ҷа ду хонаига баробар шидагиҳай уна поён унам парара диди унамо полни хунаи урусо 20 соли зиёд зиндагӣ кардем куча полни то болоро намо болода садика мактаба 1 километр боло ина хела ина нигах